мебелое ки 7 дара ва 8 дара овардагем бо нархҳои 6 дара арзон кардагем. Озӣ нархҳо хеле арзона, то 2000 сомона арзон кардагем. Дастсаф установка ҳамаш ройгона. Хунугалокҳои новинка овардагем. Ана дарозишон 1,70 ба 1,30 тагошон ҳуй меша. Мана механизм дора. Агар хоҳем ана розвиаса харгушак ина кабуд уна Микки Маус кадомш ки маъқул боша ина спальни гарнитураи 7 дара овардагем ё 6 дара будан ози 7 дара кардагем. Ана шадец ки детажо овардагем барошон пони тумучка қатем. Ана инҷа даричаошон мана ҳуй мешава. Матрасошон медицински оригинал мешава. 10 сол кафолат дора. Тай диван ба механизме бардошта мешава. Ина шкафчик бо дорем ана дута дар мешава. Кашак дора тагижда бо свети капучина 8 дара овардагем. Чиқриёшон 60 сантиметра. Ана ду пара полка, байнашон полка вешалка. Ина бо ҳамира свети сериш овардем. Ана ина бежвишам ҳаста. 13 сантиметра овардагем. Медицински оригинал 18 сантиметра овардагем. Ина матраси медицински дуюмсорт фольгадорш овардагем. Бо матрасо ина пружини овардагем. Вип меган. Ана уна краватое ки дорем чӯби ҳаста. Размерошон 2 ба 1. бо ба ё снимаиша ай дорем комплект. Мана дар мешавад. бо отдельно кашак дора. бо также отдельно дарича дора. насчёт качества ҳамаш да гарантия метем. Ҳамаша дастсаф установка карда метем. салому алайкум бародаро. Айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе дар бозори Султони Кабир дар дуюм ошуна дар мағозаи мебел. Ана мебелое ки 7 дара ва 8 дара овардагем бо нархҳои 6 дара арзон кардагем. Озӣ нархҳо хеле арзона, то 2000 сомона арзон кардагем. Дастсаф установка ҳамаш ройгона. Мана марҳамат тамошо карда метавонед чӣ моделе ки дар кора арзон карда метавонед. салому алайкум. Ина хунугалокҳои новинка овардагем. Ана дарозишон 1,70 ба 1,30 тагошон ҳуй меша. Мана механизм дора. Тагои вайшам ҳуй меша. Мана полкош ҳаста. Ина тагош кушода мешава. бо метавонем ки углча аи парамонен леви прави мешава. Мана аи светш овардагем. бо мана аи светш овардагем. Размерошон 1,70 ба 1,30 сантиметра. нархошон боша ана 3500 сомон буд. озӣ гирифтем 3000 сомонӣ кардагем. Дастсафка установка дора ё. Уголок дута табретка. Уголок дорад. Кухни уголок, стол, ду табреткаи дигар дорад. Мани крават ҳаста 1,20 ба 2 размерш. гирдош пони апшифка қатия. Тагои диван механизм қатия. Матрасош медицински оригинала. Ана ира нархаш 2500 сомон буд. озӣ гирифтем 2200 сомон ёша кардем. Ана бо дорем 90 ба 1,90. 90 ба 1,90 ша гирифтем. озӣ нархша ана 2000 карда будем. озӣ 1800 сомонӣ кардагем. матрасошон медицински мешавад. дастсаф установка қатия. бо уна я намуди дигаш ҳаста. болош ҳуй мешава. полкача қатия. тагои диван бо механизм қатия. тагош ҳуй мешава. Ана иҷаш бо отдельно кушода мешава. ягон чизам монда метавонад. тагош мана бо ламинат кардагем. матрасошон медицински мешава. ана боковое ҳамаша дида метавонед. манишам размериш буруниш 90 ба 1,90, обши 95 ба 1,95 ҳисоб мешава. ана аи модель дорем, аи модель дорем. ӯ барангиш 1,20 ба 2. и ҳарча нархша ана дигари наворода гуфта будем ки 2500 2000 кардагем. ҳозир бо гирифтем 200 сом дига бо арзон кардем. 1800 сомон меша. матрасошон медицински қатия. ӯ 1,20 ба 2 боша агар то 2300 сомона меша. бурдан часпондан ҳамаш қатӣ. мана тамошо кунед. Мана агар хоҳем ана розвиаса харгушак ина кабуд уна Микки Маус кадомш ки маъқул боша иёра бо гирдошон апшифка қатия. матрасошон медицински тагошон ба ламинат кардага бо механизм дора бардошта мешава. ёшам нархша 1800 сомонӣ кардем. озӣ ҳамаша 1800 сомонӣ кардем. барое ки 2000 буд бо гуфтем қимата ба ҳамон хотир гирифта арзон кардагем. мана ёшам ҳаста. ана исветом кадомш ки маъқул боша дорем. ёшам гирдош апшифка қатия. мана тагош пони ба ламинат кардага механизм дора. матрасошон медицински оригинала гарантия дора. дастсафка установка ҳамаш қатия. бо мана детски детажо овардагем. барошон пони тумучка қатия. мана инҷа даричаошон мана ҳуй мешава. мана ёшам 2500 сомон гуфта будем. озӣ 2300 сомонӣ кардагем. тагошон кушода меша. се кашак дора. тагижда полкача дора. 2 этажа. 2300 сомонӣ кардем. озӣ ҳама нархҳоро арзон кардагем.
мана ёшам гирдош пони полка дора мана ҳози ёшам нав чинагем ина шкафчик бо дорем мана дута дар мешава кашак дора тагижда бо мана ҳамаи чизош ҳаста мана иш овардагем нав овардем чанд сом шкаф? шкафча отдельно худаш тоқа 800 сом мешава мана иша нав овардем ина дилфинча мана ёшам тагош барош тумбучка тагош кашак мана турнош полка дора насчёт матрас боша агар ина матрасо отдельно бо матрас дорем барои фурӯша ина медицински 18 сантиметра медицински 13 сантиметра ина медицински фольга дуюм сортш ҳаста мана дурнанги абразизош бо матрасо ини хеле чиам ҳаста мана пружини вип меган аи матрасо ҳам ҳаста отдельно матрас ҳам дорем ба фурӯша бо уна кроватое ки дорем чӯби ҳаста размерошон 2 ба 1 бо ба ё снимаиша мақсад як одам ҷудо ам карда мешавад як одам мешавад мана ира нархш боша агар ба матрасои медицински 3000 сомон гуфта будем 2500 сомон кардагем ози бо арзон кардем нархура уна барангиёшам 2300 сомонӣ мешавад бурдан часпондан ҳамаш қатъия насчёт качества ҳамаш да гарантия метиҳем ҳамаша доставка установка карда метиҳем дуруни шаҳрда ройгуна ина спальни гарнитураи 7 дара овардагем ё 6 дара будан ози 7 дара кардагем ана чиқириёшон 60 сантиметра дарози 280 мдф глянс российский хат кардага ина чиқириёшон дуруношон ҳамаша дида метавонед ана ду пара полка дарошон вакуум қатъия бо мана полка вешилка мана дарозиш 280 баландиш боша 220 чиқириёшон 60 сантиметра кроватш 180 ба 2 мешавад ду параш да тумбучка дора тумбучкош қатъи боша 290 сантиметр мешавад матрасошон медицински оригинал мешавад 10 сол кафола дора тай диван ба механизме бардошта мешавад ина ана нархш боша ҳозир ира нархш 10000 сомон буд на 1500 сомон кардагем доставка установка ҳамаш қатъия ҳозир нархура бо арзон кардагем и 7 дараша бо овардагем ина 8 дараш овардем ана свети капучина мана свети капучина 8 дара овардагем чиқириёшон 60 сантиметра ана ду пара полка байнашон полка вешилка чиқириёшон 60 сантиметра ина ду параш да люстра мана кроват 180 ба 2 иша нархш 13000 сомон буд ҳозир 10000 сомон кардагем доставка установка ҳамаш қатъия матрасошон медицински оригинал тагои диван механизме бо ҳуй мешавад бо ҳамира дорем ки дига светша ина свет сериш овардагем ина бо ҳамира свет сериш овардем ана чиқириёшон 60 иниҷашам полка маниҷош полка вешилка мешавад дарозишон 320 баландиёшон 220 ина светиш тёмна серия ана и размерш бо калонтарака 8 дара испания 8 дара ина кроватш бо тумбучкошона болошта камотиш бо оинаи калон дора чоркунҷаи калон мешавад болошта ира нархш мақсад 12000 буд ҳозир 10000 сомонӣ кардем арзонтар кардагем нархоша бо ҳамира ина свети молочнишам овардагем бежви ина бежвишам ҳаста ина полка вешилка маниҷошам полка вешилка мешавад ана байношон пони полка қатъия аи светшам ҳаста ина бо 6 дара доштем удов нархоша ана 11000 кардем 10000 сомон кардагем ҳозир нархоша замин да задем 8500 сомонӣ кардагем доставка установка ҳамаш қатъия ина бо свети сериям дорем мана 6 дара ишам у наворда гуфта будем ки ана 10000 сомонӣ мешавад ҳозир гирифтем иша нархша 8500 сомонӣ кардагем аи дорем комплект мана дар мешавад бо отдельно кашак дора бо также отдельно дарича дора чиқириёшон 60 сантиметра ина любой чиза монда метавонед дарош вакуум қатъия худшон маҳкам мешавад матрасош медицински оригинал мешавад дарози 260 чиқириёшон 60 баланди 220 тагои кроват ҳамаш ба ламинат мешавад матрасош медицински оригинала нашо гарантия 10 сол гарантия дода метавонем рақамо барои тамос 400 47 420 занг зада метавонем 24 соат кор мекунад кадом вақте ки метавонед занг занед рақамои мо кор мекунад дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат